برای استقبال سزاوار از جشن نوروز عجم در دهه غوریات جماعت نوآباد شهر حصار مسابقه گشتنی ملی دایر گردید. در این چاره‌بینی ورزشی بهترین پهلوانان تاجیک و ازبک اشتراک کردند. ҳамасола мардуми тамаддунофари тоҷик ҷашни наврӯзро бо бозиҳои миллии варзишӣ пешвоз мегиранд. Дар радифи дигар навъи варзиши суннатӣ дар айёми наврӯз мусобиқаҳои гӯштини миллӣ баргузор мегардад. бо ҳамин мақсад ва истиқболи сазовор аз ин ҷашни аҷдодӣ дар шаҳри ҳисор бо ибтикори мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳр ва соҳибкорони ватандӯсти деҳаи ғӯриёти ҷамоати навобод мусобиқаи гӯштини миллӣ баргузор гардид. чорабинии мазкур дар як сатҳи баланд доир гардида беш аз 300 тан паҳлавонро аз манотиқи гуногуни кишвар ва аз ҷумҳурии Ӯзбекистон ба ҳам овард. در اینجا پهلوانی نومی از ازبکستان از تاجیکستان در اینجا شرکت دارند. پهلوانی تاجیکستان خیلی خوب برآمد کرده ایستاده است. مقصد اساسی چهاره‌بینی پیش از همه چهره‌های نو رو پیدا کردن و به دسته‌های منتخب انتقال دادن. ҳамин тариқ марҳилаи аввали мусобиқа бо қувваозмоии кӯдакону наврасон паси сар шуд. дар мусобиқаи мазкур ки беш аз 10 000 тамошобин ба хотири дастгирии паҳлавонон ҷамъ омада буданд, дар марҳилаи асосӣ шоҳиди рақобатҳои ҷолиби диданӣ шуданд. асосан вохӯриҳо миёни паҳлавонони тоҷику узбек сурат гирифт. дар радифи дигар тӯҳфаҳои молию пулӣ ғолибони вазни мутлақро шоҳҷоиза автомашинаи сабукрав интизор буд. барои ба даст овардани шоҳҷоиза паҳлавони шинохтаи кишвар Дадахон Қурбоналиева паҳлавони ҷумҳурии Ӯзбекистон Зоҳид миёни ҳам рақобат намуданд. рақобати паҳлавонон дар майдон анқариб 1 соат идома намуд. дар охир паҳлавони тоҷик бо як партофти зебо рақибро ба тахта пушт андохта барандаи шоҳҷоизаи Наврӯз гардид. Assalomu alaykum. Mana dar shahri Hisor musobaqaи гӯштини шид. Man соҳиби шоҳҷоиза гаштам. Кӯшиш мекунем ки бо наврӯзи дигар соҳиби шоҳҷоиза гардем.